Салом дӯстон, дар ин видео бо приложенияи EasyFlow пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани приложение дар поёни видео мешавад. Ва барои пулмона гирифтан мо бояд 20 рубл кор карда бошем ва дар ними кашлокҳо пуломона метавонем бигирем. Payer, Kiwi, YouMoney, телефони расистки бошад ки Advocate, карта, биткоин. Инҷо кашлокҳош бисёре ва пул гирифтан осон аз ин приложение. Ва барои пул кор кардан инҷа чанд намуди пулкоркунӣ ҳастанд. Ина якумаш заработок на просмотр реклама, яъне рекламаро тамошо мекунем. Реклама 15-20 сония меравад, хелаш то 30 сонияра меравад ва реклама тамошо мекунем ва пул кор мекунем. ва ина рекламаи мо тамом шид. Ҳозир пускат рекламаро зер мекунем ва баъдаш крестик пайдо мешавад. Крестика зер менем, реклама ки маҳкам шид ва мо да пул мегзарам. ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад заработок на апрос, яъне ки саволу ҷавоб. Шумо да савол метаҳанд, ҷавоб медиҳед ва пул кор мекунед. ва ҳозир ҳамин саволу ҷавоб нестае заданияи ҳамин ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад заработок на установка, яъне ки ҳамон приложение ки дар Play Market онро установка мекунем ва пул кор мекунем. ва барои мо бояд ки через Google аккаунтмон бодроем ва IT-я зер мекунем. Google аккаунтмонро интихоб мекунем ва уже регистратсия мешавад, метавонем установка кунем приложениеро. ва ина дуюмбора медроем дар ҳамин установка кардани бозиҳо ва дар инҷа бозӣ ва программаҳо ҳастанд. Инҷа установка мекунем ва инҷа нархҳошон ҳастагӣ ва дар инҷа гуфтагие ки вақте Play Market-а дуромада инами ба ҳамин знакҳошон метавонед биёведшон установка мекунед ва пултонро мегиред. ва тарзи дигар бошад инҷа ҳам установка кардани бозиҳо ва инҷа саволу ҷавобҳоро ҳам ҳастанд. Установка мекунем, мақсад бо ҷода ҳастае ки як рӯз ду рӯз ҳам бозира, ҳар рӯз мекушоед як дақиқаи кор мекунед. Ҳар хел ҳастаеда. ва мо мегзарем тарзи дигари пулкоркунӣ. Саволу ҷавоба ҳозир нестай ва дар инҷа кашлокҳоро нишон додисай ва дар инҷа бошад реферал нест, силка реферал, яъне ки агар инами якум ҳамон силкаша ка пиравад мекунед, дӯстотонро роёб карда шумо 7% пули коркардагӣ ва ё кор мекунед. ва дар инҷа бо гуфтагие ки увеличить оплату за просмотр рекламы на 2 дня, яъне шумо реклама тамошо мекунед то 2 рӯза 10% мешавад, яъне 7% не ва 10% ҳар як одаме ки регистратсия кардагӣ ба силкаи шумо. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.